дар замони имрӯз баланд бароштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз масъалаҳои муҳим буда, ин тадбир имкон медиҳад ки насли ҷавон аз ҳама гуна таҳдиду хатарҳои замони нав, ҷинояту ҷинояткорӣ ва дигар амалҳои ношоиста эмин нигоҳ дошта шавад. Ин навбат намояндагони суди вилояти Суғд бо донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон мулоқот намуда, вобаста ба дастовардҳои замони собиқисолӣ, рисолати ҷавонон дар замони имрӯз, ҳамчунин дар хусуси зуҳуротҳои номатлуб аз қабили терроризму экстремизм ва хатару таҳдидҳо ба ҳаёти осоиштаи мардуми сайёра маълумоти муфассал доданд. дар оғози мулоқот гуфта шуд ки дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади баланд бароштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мулоқоти кормандони мақомоти суд бо аҳолӣ бахусус насли ҷавон баргузор гардида истодааст. зимни суҳбат масъулини мақомоти суд аз нишондиҳандаҳои паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ дастуру супоришҳои дар паём ироа гардида ёдоварӣ намуданд. тавре ки зикраш рафт, паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат фардои дурахшон, боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи некӯаҳволии сокинон, рушди самту соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва дар умум рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол замина мегузорад. илова карда шуд ки дар паёми худ ба Маҷлиси олии сарвари давлат тамоми самту соҳаҳоро таҳлил намуда, барои боз ҳам бештар шудани нишондиҳандаҳо ва фароҳам овардани шароити арзандаи кору зиндагӣ ба мардум дар назди шахсони масъул вазифаҳои мушаххас гузоштанд. дар мулоқот бо донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон вобаста ба эмин будан аз таҳдиду хатарҳои гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ, дурӣ ҷустан аз ҷинояту ҷинояткорӣ, дар вақтҳои фориғ аз таҳсил машғул шудан ба китобхонӣ, забондонӣ ва саҳмгузорӣ дар корҳои ободии диёр аз ҷавонон даъват ба амал оварда шуд. тавре ки зикраш рафт, 60% аҳолии мамлакатро ҷавонон ташкил медиҳанд ва давлату ҳукумат ба онҳо ҳамчун нерӯи тавонову созанда ҳамеша такя мекунад. барои сазовор будан ба ин боварӣ, ҷавонон бояд ҳамеша илм омӯзанд, дар муаррифии кишвари худ дар арсаи ҷаҳон саҳми арзанда гузоранд. мулоқоти намояндагони суди вилояти Суғд бо донишҷӯён барои баланд бароштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон таъсири амиқ мерасонад.